идома. табобати зарбаи мағзӣ 2 ҳафта тӯл кашид, аммо садоқат ва муҳаббатеро ки баъди ин ҳодиса дар чашмони Акай Неъмат медидам, арзиши ин зарбаи мағзиро дошт. ҳарфҳои Игнат Степанович ба ёдам омад, ки гоҳ файлсуфона чашм ба дуриҳо медӯхт ва ба ман аз ҷасорату мардонагӣ панд медод. Мегуфт, садоқат ганҷи бебаҳоест, ки онро танҳо одамони боарзиш доранд ва шуҷоат хислати модарзодӣ аст, ки инсон бо он таваллуд мешавад ва бо он мемирад. ман то шаби хуни авбошон аз худам шинохте надоштам. ҳодисаи он шаб муносибатамро ба шахси худам тағйир дод. таҳсину эҳтиромро дар нигоҳи коргарон медидам ва пинҳонӣ бо худ ифтихор мекардам. Акай Неъмат сазовори ҳама гуна аз худ гузаштан буд. дар ин ним сол наздиктар аз касеро надоштам. ӯ ҳама касам буд. сохтмони Степан баробари фарорасии сардиҳо комилан ба этмом расид. Акай Неъмат калиди хонаро ба Степан супурд ва озими Тоҷикистон шуд. моҳо пеш гуфта буд, ки мехоҳад зимистонро дар канори бухории гарм бо бачаҳояш сипарӣ кунад ва аввали баҳор баргардад. коргарони дигар, ки баъди шабихуни авбошон бо дилҳои халиҷ ва бо дасти холӣ ба ватан бармегаштанд, бо охирин захираҳои худ дар ҷустуҷӯи билети арзон буданд. бо Акай Неъмат ба бозори назди марзии Виборг рафтем, то барои бачаҳояш ҳадия бихарем. бозор пур аз сокинони манотиқи марзии Финлонд буд. финлондиҳо ба бозор сари либос ва пойафзол меоварданд ва аз он ҷо ғизои арзон мехариданд. бозори афсонавие буд. занону духтарон бо либосҳои қадимии русӣ, кокулони шабеҳи соқаи ҷавдор ва тоҷҳои рангоранг харидорони халиҷиро мафтун мекарданд. бӯи пирожкиву ҳасибҳои хонагӣ ва тухми моҳӣ аз фарсахҳо ба димоғ мерасид. фурӯшандаҳо он қадр бо харидорон меҳрубон буданд, ки мегуфтӣ бо сафаре дар замон ба Русӣ қадим афтодаӣ. Акай Неъмат дар назди дукони болопӯшҳо манъ шуд ва як курткаи андозаи бачаи 15-сола дархост кард. инро бипӯш, гуфту 2 қадам дуртар рафт ва бо чашмони нимпӯшаш ба ман зул зад. болопӯшро дақиқан барои ту духтанд. муборак бошад, ин кӯлоҳро ҳам бигир. сипас ба чаҳор тараф нигарист ва зоҳиран он чиро пайдо кард, ки ба дунболаш мегашт. маро дар нимароҳ танҳо гузошту майдони бозорро бо суръат убур кард ва дар назди дукони кафшҳо истод. як ҷуфтро интихоб карду гӯё моҳии тилло ба шасташ афтода бошад, боло бардошт ва аз дур ба ман нишон дод. аммо ман шитоб надоштам. бо сари хам пойҳоямро ба зур мекашидам. ӯ мунтазири расиданам нашуд ва хушҳолона ба пеш давид. бечора ҳама нозҳоямро бо лабханд мехарид. бубин чӣ бароят пайдо кардам. бо ин мӯза ҳатто зимистони сибирӣ ҳам даҳшатнок нест. кафшоятро дар биёр ва ин мӯзаҳоро бипӯш. ним соли аз умри ман дар сохтмони Степан бо хоку лой олуда гашт ва ман ҳатто барои худ як ҷӯроб нахаридам. агар бигӯям, ки дар ин муддат рӯёи либосҳои зеборо надидам, дурӯғ мебуд. пероҳану шимҳои кӯтоҳи наврасони дачанишинро медидаму оби даҳонам мерафт. аммо дилам намешуд пул харҷ кунам ва ҳоло бояд аз ҳар хариде хушҳол мешудам. аммо хушҳол набудам, нигарон будам. сафари зудраси Акай Неъмат ин колоҳои деринтизорро дар назарам беқадр мекард. ягона пушту паноҳи мани ятими кул ҳамин марди шариф буд, ки агар 1 соат набинамаш, пуштам холӣ мешуд. аз худ суол мекардам, ки дар ин сарзамини муҳоҷирбадбин бе ӯ чӣ гуна ҷон ба саломат мебарам. ӯ нигарониҳои маро аз нигоҳам мехонд, аммо худро ба нодонӣ мезад. саранҷом тоқат накардам. Акай Неъмат, ман бе шумо чӣ кор мекунам? буғз кардам ва садоям гулӯямро чун хурмои норасида фишор дод. лабханди ғамангезе дар лабонаш гул зад. ӯ бо баҳонаи дуруст кардани болопӯши навам занҷирро болову поён бурд ва нигоҳашро аз ман гурезонд. баъд кӯлоҳамро то гӯшҳоям кашид ва рост ба чашмонам нигоҳ кард. Фарҳод, писарам, ту дигар бузург шудӣ, гармиву сардии ғурбатро чашидӣ. ёдат ҳаст, як хона одам аз тарс бо авбошҳо сар ба сар нашуданд. танҳо ту ҷасурона ба онҳо ҳамла кардӣ. ту ин тавонро дорӣ, ки аз худат муроқибат кунӣ. ман ба ту эътимод дорам. ӯ монанди падаре, ки писари болиғашро барои як зиндагии мустақилона омода месозад, бо ҳар каломаш бар тавонҳои ман таъкид мекард.
аммо ин тавсиф ба ман рӯҳия намедод. сарамро гунаҳкорона поин андохтам. акай Неъмат оҳи вазнин кашид. туро бо ҷону дил бо худ мебурдам, аммо шояд ин дафъа бахтат омад накунад ва ба қатор роҳ наёбӣ. ҳарду хомӯш шудем. Купите сину варёшки, они из чистой шерсти, посмотрите на её руки, аж посинели от холода. духтараки ҳамсоли ман ки садбаргҳои шоли рӯи шонаҳояш бо рухсораҳои гулгунаш вориди ҷанг буданд, бо ишора ба daстони ман ва бо нози кӯдакона димоғашро инҷ ва гарданашро кач кард. Конечно, дочка, конечно, дай сюда свои варёшки. акай Неъмат дастҳои шахшулашро ба ҳам совида ба самти духтара ки чандин дастпӯши хурду калон дар банди дасташ овезон буд қадам бардошт. як дастпӯши ҳамранги кӯлоҳамро интихоб карду бақияи пулашро нагирифт. духтарак пулро хушҳолона ба ҷайби пӯстинаш гузошту ба сӯи ман чашмак зад. наси на здаровие гуфт. дилам якбора гум зад ва лабонам аз ҳайрат гиз шуданд. аз нигоҳи акай Неъмат ки бо табассуми маънидорона аз ман чашм намеканд шармидам. шояд эҳсос мекард ки болиғ мешавам ва нигоҳам нохудогоҳ дар чеҳраҳои гулобӣ ва гисувони тиллоии духтарони рус дар мемонад. ӯ лабханд зад, аммо дар ин лабханд беш аз шодӣ нигаронӣ эҳсос мешуд. ба хона ки расидем, адреси хонаатро навис, пулҳоятро ба онҳо мерасонам, гуфт акай Неъмат ки эҳтимол намехост ман бештар аз ин хиҷолат бикашам. як миқдор пулро бо худ нигаҳ дор, дар кор мешавад. ӯ барои бачаҳояш як дунё сару либосу бозичаву арӯсак ва барои ҳамсараш шоли абрешими чун шир сафед ва атри хушбӯй харид. бо фурӯшандаҳо муомила мекард ва қимати колоро поинтар меовард. танҳо бар сари чизҳое ки барои ҳамсараш харид муомила накард. дилаш барои янга танг шуда буд. ӯ гоҳо акси ҳамсарашро дар экрани шикастаи телефонаш ки хонаи анкабудро мемонд ба ман нишон медод. ман аксро ба сахтӣ медидам, аммо ӯ ингор ҳар хату холи ӯро ба осонӣ ташхис медод ва дар ҳоле ки чашмонаш аз муҳаббат ё шояд сипосу миннатдорӣ пуроб мешуданд мегуфт: фарҳод, инсонҳои мисли янгат гавҳари ноёбанд. ман аз ӯ аз замин то осмон розиям. бо ҳам чӣ сахтиҳое кашидем. гоҳе шуд ки танҳо бо обу нон қаноат кардем, гоҳе бесарпаноҳ мондем, аммо бори ҳам аз забони ӯ шикоят нашунидам. солҳо аз падару модари маризам муроқибат кард, бори ҳам шикоят накард. медонӣ, дар ҷавонияш чӣ қадар зебо буд? мисли парӣ буд. сахтиҳои рӯзгор ӯро гандапир кард, аммо ман бо ҳама чуку чурукаш ӯро ба зеботарин олиҳаи ҳусн иваз намекунам. ҷумлаи ахирро ончунон бо ифтихор ба забон овард ки ингор занҳои зебо даста даста барои ишқи акай Неъмат саф кашиданд ва ӯ ба хотири садоқат ба янга онҳоро рад мекунад. дар бозгашт ҳарду хомӯш будем. акай Неъмат дар ҳавои дидори зудраси ҳамсару фарзандонаш ҳаяҷонӣ буду худ ба худ лабханд мезад. ман бо ахмҳои гирифта ба садои ғарч ғарчи барфи зери кафшҳои навам гӯш медодам. ёд надорам аз зеҳнам чӣ мегузашт. ҳар андешаи дигар ба ҷуз озурдагие ки акай Неъмат ба ин роҳатӣ маро ба ҳоли худам мегузорад дар зеҳнам намеғунҷид. ҳатто ин тасвир ки хоҳарони нимгуруснам пулҳоро мегиранду аз шодӣ лол мешаванд ва бо ман ифтихор мекунанд маро ҳаяҷонӣ намекард. дар ин 6 моҳ $3000 ҷамъ кардам. фарҳод, ту халтаҳоро ба хона бубар, ман як сарипо ба дорухона меравам ва зуд бармегардам. вақте халтаҳоро ба ман медод, нигоҳам ба daстони дурушташ афтод ки аз сармо кабуд мешуданд. дилам таҳ кашид ва дастпӯшакҳоро берун овардам. то хона 2 қадами дигар монд. ман зуд мерасам. дастпӯшакҳоро шумо бигиред. бо daстони сармозада пеши янга наравед боз. гуфтаму аз ақлакии худ шармам омад, аммо шӯхии ман ба акай Неъмат форид ва ӯ маро бағал кард. 2 қадам куҷо буд? то хона 2 километр роҳ аст. бо ин бори сангин азият мешавӣ. акай Неъмат, шумо ғами маро нахӯред. агар ин 2 бастаро бардошта натавонам, ба чӣ дарде бихӯрам? инро гуфтаму бе он ки ба пуштам нигоҳ кунам, дар пайроҳаи борик ки дарахтонаш дар зери бори сангини барф ба замин таъзим мекарданд, қадам бардоштам.
бастаи ҳадияҳо шонаҳои ҳанӯз рушд нокардаи маро поён мекашид ва мӯзаҳои навам дар барфи сафеду нарм, ки шаби гузашта то рӯз борид, нақши амиқ мегузоштанд. офтоби зимистонӣ шабеҳи фонус гармие надошт. боди сӯзон осёбе гардон мекард ва мавҷи барфро аз бомҳои баланди бошандагони деҳкада ба ҳаво мебардошту мечархонд ва сипас чун гарди осёб ба замин менишонд. сармои хушк бо забони сардаш гӯнаҳоямро мелесид ва оби чашмонамро берун меовард. шояд гирья мекардам, намедонам, аммо буғзе доштам, ки дар гулӯям болову поён мешуд ва димоғамро ба сӯзиш меовард. аз дур гӯшаи боми норинҷии Степанро дидаму суръати қадамҳоямро бештар кардам. хонаи гарми Степан бо панҷараҳои аз сақф то фарш, ки аз табиши нурҳои офтоби зимистонӣ медурахшиданд, маро меҳрубонона ба дохил мехонданд. чӣ ҳайф, ки сохту сози ин хона бо ин суръат тамом шуд ва акнун ин манзили зеборо, ки беҳтарин марҳилаи зиндагии ғарибиам дар он гузашт, бояд тарк кунам. дарро боз кардаму бӯи ранги тоза ва чӯби навтарошида ба димоғам хӯрд. фарши гаронбаҳои чӯбин, ки коргарони муҳоҷир ҳафтаҳо ба зону зада ҳар пораи онро гул ба гул васл мекарданд, беқолӣ ҳам ба ин толори бузург шукӯҳ мебахшид. аммо бо вуҷуди гармии бухории замонавӣ, ки аз ошонаи аввал то дуюм дар шифти ҳар утоқ ҷойгир буд, сохтмон дар зеҳни ман эҳсоси сардиву пӯчӣ эҷод мекард. хонаи қадимии Степан бӯи хуш медод. намедонам он бӯй аз куҷо меомад. шояд бӯи суботу оромиш буд, ки аз хотираҳои ширини ӯ ба димоғи мо менишаст. ё садои ширини Шаҳобиддин буд, ки бо шунидани таронаҳояш эҳсоси ҳамсоне дар вуҷуди мо бедор мешуд ва моро ба ҳамдигар ёру бародар мекард. куҷост ҳоло Шаҳобиддин? эҳтимол дар хонаи гарму нарм таронаҳои ошиқонаашро барои ҳамсараш мехонад. рафтани коргарони муҳоҷир, ки эҳтимол онҳоро дигар набинам, чолаҳои тираеро дар қалби ман ба ҷо гузошт. аммо ҳеҷ яки онҳо бо дарди рафтани акаи Неъмат баробар намешуд. рафтани ӯ барои мани ятим мисли охири дунё буд. ногоҳ вуҷудамро андӯҳи бекароне фаро гирифт ва эҳсоси бекасӣ гӯшаи лабҳоямро поён кашид. худро рӯи тахти ориятӣ, ки фардо баъди рафтани мо моли сатили зубола мешуд, партофтам ва мисли бачаҳо домани гиряро раҳо кардам. тамоми лаҳзоти талхи зиндагиам, аз марги модар то хоҳарони бесоҳибам аз пеши чашмам мегузаштанду гирьяамро баландтар мекарданд. дар ин хонаи холии беҷиҳоз танҳо ман будаму момуҷавоба, ки аз ҳуҷра садо медоду сари овозамро мегирифт ва мо ҳарду шикамсерӣ гирья мекардем. хеле барои худ гирьяву дилсӯзӣ кардам. ногоҳ чашмам ба ҷомадонҳои акаи Неъмат афтод, ки дар гӯшаи наздик ба даромадгоҳ бо таҳони боз саф кашида буданд. магар фаромӯш кардааст, ки бегоҳ парвоз дорад? гуфтаму аз ҷой паридам. дар ҳавлӣ акаи Неъматро дидам, ки бо қомати нимхамида чизеро ба Степан шаҳр медод. маънои ин шеваи рафтори ӯро медонистам. ӯ танҳо замоне назди ҳамсӯҳбат нимахам мешуд, ки агар аз ҳад беш ба кӯмакаш ниёз дошт. Степан як лаҳза пушти сарашро хориду ок, Неъмат будет так, как ты скажешь, гуфт. ну что, малой, угостишь нас чаем? а то твой дядя взял меня в заложники и долго держал в холоде. Степан барфи кафшҳояшро дар дами дар афшонду мисли як тоҷир дастамро фишурд. чойники барқиро рӯшан кардаму ҳар ғизое дар хона бударо рӯи суфра чидам. не суетись, малой, садись, поговорим. ты, Неъмат, пакуй свои чемоданы, а то на самолет не успеешь. ман суоломез ба акаи Неъмат нигоҳ кардам. ӯ ба манзури нигарон набош миҷа ба ҳам зад. рӯ ба Степан нишастам. вот что мы решили, малой. пока Неъмат в отъезде, я несу ответственность за тебя. будешь жить здесь и заодно присмотришь за домом. посмотри, сколько снега навалило. нужно двор почистить, тропинку к дому, дорогу, а то соседи жаловаться будут. народ здесь очень капризный. мой сын еще не решил переезжать из-за границы, а жене лучше быть в городе, вблизи
поликлиники куда она ходит, как в церковь. Степан по шухи худ лабханд зад. Зарплату получишь каждый месяц. Я принесу телевизор, кровать. Ну, что скажешь? ӯ бо лаҳни суҳбат мекард ки гӯё мехост маро ба хубӣ ин пешниҳод мутақоид созад. қалбам аз шодӣ дар синаам парпар мезад, аммо забонам лол гашт. беихтиёр ба акаи Неъмат нигоҳ кардам ки ҳадияҳои харидашро дар ҷомадонҳо ҷобаҷо мекард ва худ ба худ лабханд мезад. оҳ акаи Неъмат, чӣ одами бузурге ҳастӣ. тамоми ин муддат дар ғами ман будиву мани носипос туро дар дил сарзаниш мекардам ки ин қадар роҳат танҳоям мегузорӣ. мехостам аз ҷой баланд шаваму тани лоғари ӯро бағал кунам ва тамоми муҳаббати харжнашудаи як писарро ки оғӯши падарро ба серӣ надидааст аз сар то ба пояш бирезам. «Яс участковым поговорю, чтобы он присмотрел за тобою, он мой племянник, свой человек», — гуфт Степан. телефони ҳамроҳаш рӯи миз буд, вале ӯ як телефони дигарро аз ҷайбаш баровард ва бо лабханди мармуз дар байни ангуштони кулуфташ чархонд. «Неъмат сказал, что у тебя нет телефона. Вот тебе мобильник. Не новый, конечно, но отлично работает. В справочнике есть мой номер. Номер участкового и соседа напротив. Очень хороший человек. Полковник. Говорят, отставной, но не похож на отставного». Степан кулчаи ширинро дар пиёла ғӯтонду чойро дам кашид, аммо ногоҳ чизе ба ёдаш расид ки «Подожди минуточку, я забил кое-что», гуфту берун рафт ва баъди чанд лаҳза бо як пустини гарм ва мӯзаҳои намадӣ баргашт. «Малой, это твое боевое снаряжение. Одевай, когда будешь чистить снежные завалы». акаи Неъмат ба суҳбати мо ҳамроҳ намешуд. эҳтимол мехост Степан бо ман ҳамчун бо як коргари мустақили маошгир бархурд кунад. «Ну, ладно, ребята, вы прощайтесь, не буду вам мешать. Жду в машине». Степан кӯлоҳи пусти самурашро ки боди гарми бухории сақфи толор нахӯяшро парешон мекард, то гӯшҳояш кашид. ӯ бори дигар хонаи зеборо аз назар гузаронд ва дастҳои кулуфташро қаноатмандона ба ҳам совид. акаи Неъмат занҷири ҷомадони охиринашро басту қоматашро рост кард. «Вақти рафтан шуд, Фарҳод. Паноҳат ба Худо». гирья гулӯямро фишурд, аммо ду-се дафъа қурт задам, то буғз монеаи ҳарфҳое нашавад ки мехостам ба акаи Неъмат бигӯям. ҳарфҳое ки бузургтар аз синни як навраси дунё надида буданд. мехостам бо ӯ бигӯям ки ҳарчанд писарат нестам ва дар шараёнам хуни тиллоии ту ҷорӣ нест, аммо савганд мехӯрам, то зиндаам мадюнат хоҳам буд, ҷонамро бароят дареғ нахоҳам дошт. ӯ маро бағал карду аз ҷабинам бусид, ҳамон тавре ки падар аз ҷабини писар мебусад. дилам об шуду савганд аз зеҳнам парид, мисли бачаҳо ҳунгоҳ задам. акаи Неъмат чизе нагуфт, ҳатто нагуфт ки гирья накун, вақт зуд мегузарад. шояд ӯ ҳам буғз дар гулӯ дошт ва такон намехӯрд, то ман ларзиши танашро эҳсос накунам. мошини Степан буғ заду мо аз бағали якдигар канда шудем. ҷомадонҳоро дар пушти мошин ҷо кардем ва акаи Неъмат ба сандале ақиб нишаст. дигар фурсати ҳарф задан нашуд. «Акаи Неъмат, сафари бехатар. Худо нигаҳдор». мошини Степан мисли ҳамон аз лӯлаҳои бузургаш бухори сафед сар дод ва дар пайроҳаи яхбаста калавида ба пеш ҳаракат кард. худоё, адреси хоҳаронам фаромӯш шуд. ман дастафшон ба дунболи мошин давидам, аммо мошин боз наистод. шояд Степан маро надид ё хаёл кард ки барои худоҳофизӣ ба дунболашон давидам. то замоне давидам ки суроби лоғари акаи Неъмат дар шишаи буғ кардаи мошин аз назарҳо нопадид шуд. шунавандаҳои азиз, идомаро дар қисмати дигар хоҳед шунид.